Хоҳиш дорем, ки ҳами апаҷону акаҷону очаки маро дастгирӣ кунед. Барнома хорон гиромӣ, аз ҳар яктаи шумо хоҳиш мекунам, лайк, комментария ва ҳамин наворро ба дигарон равон кунед, то ки дигарон низ бохабар шаванд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародаро ва хоҳаро, илтимос мекунам, хоҳиш мекунам, ҳамин наворро дастгирӣ кунед. Касоне ки, мисол, ба маблағ кӯмак кардан наметавонанд, якта лайк монанд, ҳамин видео худаш паҳн мешавад, мисол, мардуми хайрхоҳ мебинанд. Илтимос, бародарои азиз, ҳамин апае мебинем, ҳамин апам як гурдаш полный отказ кардагия, вообще-то кор намекунад. Як гурдаи дигаш тақрибан 20 ё ки 25% кор мекунад. Ҳами ака, мақсадам хеле гуфтагиам, коғазош ҳамаш ҳаст. Мо, мисол, дар больница рафтагием, ин аввали наворои больницашам мемонем. Мақсад, бародарои азиз, ҳамин апара кӯмак кардан дар кора. Мисол, ина чорта фарзанд дора, мисол, як духтарак дора, сета бача дора, духтарчаш майда, мисол, корбори хонаша ҳамин духтарак мекунад. Баъд, мисол, шавҳар дора, хай, шавҳаршон ҳами сохтмончия, мисол, ҳамо қай кор мекунад, ҳами зиндагӣ мерава. Мисол, оилашон, мисол, табобат мекунад, почти ҳар, мисол, ҳафта больница мебаранд. Янгам худаш мега, ки тамоман хоб намерам, шаву приступ мехапам, мисол, мепартом, мега. Беҳад вазъиятшон безеба. Ҳами апара ҳами шавай больница оварданша. Ман хостум дар больница съёмка кунам, иҷозат надодам, барое ки ҷои ҷамъиятия мумкин набуда. Дар хонашон съёмка кардистамша. Бародаро, илтимос мекунам, ҳамин мақсад, ҳамин апара кӯмак кунед. Ҳозир ман апара хича мепурсам, ки, мисол, духтуро чӣ гуфтагианд, чанд сум дар кора. Ҳамин апа хич гап мезанад. Апаҷон, духтуро чӣ гуфтанд, ки ҷо бурданд дар кора, чанд сум дар кора? Духтуро ҳамин гуфтагианд, ки гурдаишам халос кардестай. Хай, аз сабаби маблағи набудан ҳар моҳ хайли чини мегирем. Духтуро мегӯянд, ки ё Эрон мебарем, ё Ҳиндустон. Тақрибан 100 000 сомон дар кора. 100 000 сомон? Барои чӣ ки ман як гурда надорам. И гурдамо май кор монда, ягон фоизе кор мекунад. Ана барои гурдаи ман гурӯҳи хуни ман гурӯҳи хуни ягай, хуни як кам ёфтай, гурдаш, мисол, дар Тоҷикистон ёфт намешава. Ҳамиқа тасхиш кардан духтуро, ҳамиқа дастгирӣ кардан, хай, натонистанд. Надорум шароит, хай. Мефаҳмам, апаҷон. Иншолло, мардуми мо мардуми дастбахайран, иншолло, кӯмак мекунанд туна. Ина чорта фарзанд дорам. Хоҳарҷон, чӣ хоҳиш дорӣ ай мардуме, ки, мисол, хайрхоҳан, мардуме, ки, мисол, кӯмак мекунанд, чӣ хоҳиш дорӣ ку, хоҳарҷон, бигӯ? Хоҳиш дорем, ки ҳами апаҷону акаҷону очаки маро дастгирӣ кунед. Иншоалло, дастгирӣ мекунам. Мо, бародарои азиз, картаҳошона мемонем. И тарафша, мисол, Душанбе Ситира мемонем, и тараф шуда Сбербанка Душанбе Ситиш ба номи Акбар Азизов. Ҳамихе, апаҷон? Акбар Азизов. Сбербанкаш ба номи Валиҷон Азизовай. Кадоме ки, мисол, 1 сум метавона, 5 сум метавона, 10 сум метавона, илтимос, бетарафӣ накунед, кӯмак кунед. Ҳамин апара, мисол, саломатиша хуб кунем. Ҳамин духтаракш майда, кор бори хонаша ҳамин мекунад. Вай ҳоли майда, синфи се, чор, синфи чория. Боқӣ дар амони Худо, Худованд нигаҳбонтон.